мардуми сарбаланди чумарикои тоҷик манам Рустами Эмомалӣ. Ҳамин имрӯз Шорухи Задинприводи задим ош задагия наркотикам дод. Наркотик сахти бад буда. Падкайф истодам калам да як фикрам омад биром назди шумо баромад кунам. Короче, ман президент шиданем имрӯз дастовардома гап мезанам барои шумо. Короче, ман як марғи тарсончӣ ки шумо меҷода хизмат кардаги нестам, як пагона харидам, генерал-майорам, ҳеҷода хондаги нестам. Ман институтҳои Россия, институтҳои Европа задан, ҳай кардан, на савод дорам, на ақл дорам, фақат дискотекаҳо гаштагиам, ки диплома харидам. Диплом дорам. Дастоварди дигарим, ман бо террористам Хати Гулмурод Ҳалимов командири гурӯҳи террористии ИГИЛ будам, ҳамаро ёдам додагиай. Ман ҳаматарафа ба қувватам чезу алло гузаштагиам. Дастовардҳои дигарим, ман тиллоро дӯст медорам, асвориро дӯст медорам, лоқи сирхро дӯст медорам, бо танз кардана пад музикаи ҷимро дӯст медорам, фақат музикаи ҳиндискиро дӯст медорам. Ҳамин падарам бесавод буд, шуморо 32 сол идора карда тунистку, ман амия балу менам.